салому алайкум тамошобинони азизу ҷони ширини манам бо шумо ҷомиҷон тв. ҳамаи шуморо хайрмақдам мегӯям. ба ин канали мо хуш омадед. дар навори имрӯза насиб боша як авқучаи тоҷики соус, таҷикский соус, короче. Не забудем подписаться ради вот это блюдо. Называется соус. Еще 100 грамм вода добавляем, все нормально будет. ҷони ман, ҷонони ман, бародарони азиз, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар канали ман ҷомиҷон тв дар омада обуна шавен. якта лайк ба хотири анами авқоти тоҷикӣ. ай ҳамаи шумо хоҳиш эҳтиром дорам ки нижилем як комментарияи хуб ва дастгирира илтимос фаромӯш накунед. ҳатман подписаться. боқӣ сарбаланд бошед, зафарёр бошед. ҳаматон соқ саломат ба ватан, ба пеши аҳли байтон аллоҳи меҳрубон баргардед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.